салом дӯстои азиз, бародарои гиромӣ, имрӯз дар бораи грин карта маълумот медиҳем, чун аксарият мепурсанд ки грин карта чӣ имкониятҳо дорад ва чӣ гуна пур карда мешавад ва дар куҷо. Ман аз таҷрибаи худо мегӯям ки соли 2012 ман ҳатто забони англисия намедонистам, ба воситаи Google Translate грин карта пур карда будем ва соли 2012 ки бурдем, соли 2013 ба Амрико омадам. Грин карта худиш чӣ аст? Грин карта ин корти сабз аст, зелёни светофор. маълумоти мухтасар дар бораи грин карта. моҳи май аллакай шурӯъ мешавад. Нафарҳое ки соли 2021 пур карданд, интизор мешавем ки боз киҳо буриданд ва мо шод ҳастем ки чӣ қадар тоҷик назар ба кишвари Россия рафта мардикорӣ кардан, Амрико биёяд, шароитиш беҳтару хубтар мешавад. Карта барои мову шумо чӣ имкониятҳо фароҳам меорад? вақте ки грин карта гирифтем, метавонем ки Амрико биёем, зиндагӣ кунем, иҷозати ҷойи кор ва ҳатто метавонед ки баъди 5 сол шаҳрвандии Амрикоя гиред, агар хоҳиш дошта бошед. ё ки грин картатонро метавонед шумо давом додан гиред ҳар 10 сола. фақат як кора карда наметавонем. дар вақти интихоботи президентӣ ба президенти интихобшавандаи ояндаи Амрико овоз дода наметавонем. тамом. дига тамоми имконияти грин карта барои мардум муҳайё кардааст, ҳарчанд шумо шаҳрванди Амрико ҳам набошед. баъзеҳо хаёл мекунанд ки вақте шумо грин карта буридед, ҳукумати Амрико барои шумо хона метиҳад, ҷойи корро таъмин мекунад. не бародаро, ин гуна нест. барои шумо хонаам наметиҳад, ҷойи корам ёфта наметиҳад. хеле ки Россия мераду мардум худиш ҷойи корша меёбаду хонаша меёбад, Амрико ҳам ҳамин аст. шумо хонаи ё бародаратон мебиёед, ё хонаи дӯстон мебиёед, хонаи хоҳаратон мебиёед, ё хонаи ягон ҳамшаҳритон мебиёед. албатта ҳоло вақти грин карта нест, чун моҳи январи 2022 ҳаст. грин карта оғоз мешавад аз моҳи октябр то ноябр. як моҳ барои мо муҳлат метиҳанд, ё ин ки аз 3 октябр то 3 ноябр мешавад, ё ки 6 октябр то 6 ноябр. умуман вобаста ба вазъияти имрӯза, чун коронавирус аст ва соату моҳу вақт тағйир хурда истодааст. вақти грин карта октябр боз шурӯъ мешавад пур карданаш. дар ҳамон вақт ман метавонам ки барои шумо нишон диҳам чӣ гуна грин карта бояд шумо пур кунед онлайнӣ. худо хоҳад ба ҳамон рӯзо худо насиб карда бошад, боз пурратар маълумот барои шумо дар ҳамон вақти пур кардан медиҳам. албатта ман пора барои шумо нишон хоҳам дод ки чӣ гуна пур кардан дар кор ва дар кадом сайт даромада ин корро кардан дар кор. як кори оддӣ осон аст. як анкета аст ки ҳамин тарҷумаи ҳоли шуморо мепурсад. ному фамилияву насабу, дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, дар куҷо таваллуд шудӣ. ҳамин гуфтӣ кардам ки гапҳои оддӣ. бародарои азиз, бошед ки бошем, ҳамеша бо мо бошем. худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.